мо камтар дертарак омадаем дӯстони азиз, не ки дасти холӣ омадагӣ нестем. мо дар шаҳри Кӯлоб қарор дорем. Мехоҳем саҳми худмона ба ҳамун офатзадагиҳои шаҳри Кӯлоб бирасонем дӯстони азиз. бародаро ҳаматонда ассалому алайкум. Акайне кӯчо ҳала кам мешноса. Ассалому алайкум. Ака ба шаҳри Кӯлоб хуш омадӣ. Ака аями воқеае ки дар шаҳри Кӯлоб ҳама медона камтар масъулияти сохтмонӣ овардаги хелиш пиратар буга мезана. Хайна моро даъват кардомем. Хатиш мебарем меспорем. Акаҷон чӣ гуфтанӣ? Ассалому алайкум дӯстони азиз. Чӣ хелем созен? Саломатиётон хубай? Мо камтар дертарак омадаем дӯстони азиз, не ки дасти холӣ омадагӣ нестем. Мо дар шаҳри Кӯлоб қарор дорем. Мехоҳем саҳми худмона ба ҳамун офатзадагиҳои шаҳри Кӯлоб бирасонем дӯстони азиз. Мо занг зада пурсон шудем ай масъулоне ки дар ҳамин кор, мақсад дар тақсимкунии ҳамин кор заниматся мекунанд. Пурсон шудем ки чӣ намерасад, што мо гирифта биёрем. Гуфтанд ки чизе ки хитон ҳиммат мекунем биёрем мешавад. Не ки гуфтанд ки хай ҳамин строителӣ материалҳо намерасад, ози семинблок, камчин ва чӯби тахта намерасад. Ва мо решит кардем ки як сета камазда семинблок ва як дутаи дига портерда чӯби тахта гирифта оварда саҳми худмона ба ҳамин офатзадаҳои шаҳри Кӯлоб бирасонем. Ва ина як бародар акай далера мо файрод кардем ки моро ҳамроҳӣ кунад дар ҳамин шаҳри Кӯлоб. Шаҳри Кӯлоб дар ҳамин саҳмгузории мо. Раҳмат ки омадӣ, моро дастгирӣ кардӣ. мерем ина меспоремшон бо хитон мебинед дар кака догу бошен ки худо сафи ҳақиқи ҷавонмардора бисёр кунад. Алло нигоҳбонтон. маҳсулотое ки барои ҳамин одамои зарардидаи шаҳри Кӯлоб аёфати табиӣ мо гирифта будем оварда ба ҳамин шаҳри Кӯлоб ина расондем шумо дӯстони азиз. ҳамин ҷа масъулоне ҳастанд ки ҳамин чиза ба тақсимоташ мақсад заниматся мекунанд. амвода споридем ва худшон баҳри амво меспоранд шумо. Алло баракатон.